Дӯстони азизи ман, ҳама каса созен тенҷен. Бисёриҳо дар комментариҳо ҷанҷол доранд байни худшон. Ана чӣ гуфтанем, ҳамин бозори любой бозор бирен, дар ҳамин любой фасл хайна 5-6 помидор фурӯшай, 8 тухмфурӯш ай, не ки ядигараш қад ба фикри қа ҷанг намекунанд. Намегӯянд ки поруи шумо дига хелай, помидорҳои шумо дига ов хӯрдагиянд. Ҳамин дар мобайни занакҳои тоҷик ядигараша бояд ҳарчи бигӯянд бинависанд. Охир кадоме дар куҷоя кор мекунед, кор кардан гиред, кортонро пеш барен. Он чӣ ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Ман намегӯм мисол ай гуфти урсо адая ки дар дигар ҷоҳо чӣ хел кор меравад, чӣ хел мушкилиёт доранд. Ҳар касе куҷои хост марҳамат биёя кор кунад. Одамо худшон интихоб кардестиянд. Фаҳмидем? Одамо омада дидестиянд чени дилшон. Ман бозор бирам, помидори розови да пулам набоша, просто помидори сирф мехарам. Мақсад бозори Душанбеда помидори розови қиматтарай. Мардум интихоб доранд, куҷои хостан ҳамаҷо да мераванд, кор мекунанд. Барои ҳамин шумо акӯ ба тақдир бояд танте касоне ки помидоротон ба савдо намеравад, методотона дига кунед. ҳақиқата гап занед, кора осонтар кунед барои мардум. Барои ин духтаро шумо ором шавед ва шуша дар комментариҳо аҳамият надиҳед.